Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бародарои азиз, имрӯз як бародар ба мо занг зад, бисёр суханҳои хуб гуфт ки ҳамин дархости мара ман мехоҳам ки ту ими намуда мада гуфт. Агар мехост дилаш ба дигар касо, мумкин дигар касоро мегуфт, не ки ҳамон бародар дилаш ба ман ки хост, ман ҳамон дархости ҳамон бародара мерасонам ба шумо. Айми кор бо эҳтиёт бошен. Ин бародараш вақте ки депортш мекунад наиср мерава, имзо мемона ва ҳамин чизоро мекунад, қоғазода имзо мемона, мебуроя мерава, ана бародаро паспортча алиш мекунад ва мегарда меоя барои паспорт. Аммо бародар мегарда меоя айҷа мехапанаш, дар Москва мехапанаш, дар мо қоғазо нависондагӣ будастааст ки ин намефаҳм, не толка ин мо аксарият мо намефаҳмем амиёра. Ҳамин кора мо аксарият мо намефаҳмем. Дар мо қоғаз нависондагие ки депорти. Вақте ки ма гаштам омадам абрадни гаштам омадам, то визам ҳуй нашава, мақсад мара ба ҷавобгарӣ кашида шавад, то 5 сол аз озодӣ маҳрум карда шавад, то 5 сол аст. 5 сол бародаро метавонам ки свободна сутад кунам, маҳкамат кунам. Ба ҳамон хотир, бародарои азиз, бо эҳтиёт бошен. Ҳамин бародар мада занг зад ҳамин рӯз, валлоҳи қасам дилаш хуншорай, шумо худтон мефаҳмед. Ба ҳамон хотир дар ин малки калазардо бояд мо ҳатиёт кунем бародаро. Бо чӣ гуфтанем? Бо гуфтанем ки ид дар ҳаққи ид дуогӯ бошен. Худованд ҳамаи моро нигаҳбон боша. Мо иншоалло дар ҳаққи шумо дуогӯем бародаро. Фақат эҳтиёт кунен ҳамин корро. Апао хоҳаро, шумо ҳатман ҳаматон ба ҳамон хотир эҳтиёт кунен. илтимос ба ҳамин хеле корро накунен ки бисёр ҷазабаш вазмин будастааст. Барои мега тамоми ҷо мерам, юрист ҳеҷ ҷо намонда, мега бисёр мушкилай. Шояд бишонанаш. Мумкин аст бишонаш, барои бурда маҳкамаш кардагиам. Уже бурдаги маҳкамаш кардагиам ин бародара. Ба ҳамин хотир бародаро, хай мумкин ки сум бита бо ҳуиш бита, не ки идроншав шумо худтон медонед ки хай чӣ хелае. Ба ҳамон хотир дуо кунем дар ҳаққи ин бародар ки ин бародара Худованд аз дасти ин балоҳо озод кунад. Ба дигарои мора ин дарс шава ки бояд ки мо ягон хулосаи назда биёем ки баъд ба ҳамин кор ҳай кунем. Ба ҳамон хотир бародаро, боқӣ дар амони Аллоҳ бошен, дар ҳаққи мо дуогӯ бошен. Мо иншоалло ки дар ҳаққи шумо дуогӯем. Бародаро, як чизи дигарро мегӯм, фаромӯш накунед. Ид дар ҳаққи ид дуо кунед. муъмин бародари муъмин аст. Дар ҳаққи якдигар ки дуо ки кардем, бародаро, аз балоҳо ва офатҳо Худованд моро нигоҳ медорад. Ҳамине бародаро, аз бало ними як бало ҳая мехудаш. Як бало дай ки ин бародар гирифтор шудааст, намедонад ки дигар ба куҷо ҳам мардак мақсад шикоят кунад. Нест дигар арзи шикоят кардан намешавад, барое ки уже ҳамунҷо ҳамаш нависондагие. Ҳамаш нависондагие. Меорад ҳамата меорад чиз мекунад. мо ин корро бисёр дидем. Ба ҳамон хотир бародаро, бо эҳтиёт бошем. Бо эҳтиёт. Ё ки як хелша ҳамин хел мекунад, ҳуиш мета, мега граница бира мега. Мара шахсан додари хидмат ҳамин хел кардан. Мақсад мегӯяд граница бигзар, вақте ки ту граница мегзарӣ, шояд даёсу омада натонӣ, баъд дар майдон мемонӣ. Ма бачаям акима ки додар мегӯм, бачаям акима ҳамин хел кардан. Ба ҳамон хотир бо эҳтиёт бошем бародаро. боқӣ дар амони Аллоҳ бошен. Худованд нигаҳбонтон бошад.